дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии италия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри рим бо намояндагони тоҷикони муқими ҷумҳурии италия аз ҷумла донишҷӯёни тоҷик ва кормандони ташкилоту созмонҳои бонуфуз воқеӣ дар ин кишвар мулоқоти самимӣ доир карданд зимни вохӯрӣ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст аз ҳолу аҳвол шароити таҳсил ва корашон пурсон шуданд президенти кишвар доир ба дастгиривю ғамхориҳои рӯзафзуни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳсозии шароити будубоши ҳамдорони буронмарзӣ бахусус ҷавонон ки ба омӯзиши илму ҳунар дар хориҷи кишвар машғуланд андешаҳои ҷолиб баён карданд пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон донистани забонҳои хориҷӣ ва аз худ кардани нозукиҳои техникаву технологияи муосирро амри зарурӣ номиданд таъкид гардид ки дар доираи сиёсати хориҷии ҳукумати кишвар ва ҳамкорӣ бо кӯлли ҷаҳон ҳамасола барои идомаи таъсили ҷавонон квотаҳо ва барои муҳоҷирони корӣ санадҳои муҳими танзимкунандаи будубоши онҳо таҳия ва қабул мегардад дар рафти мулоқот президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин оид ба вазъи мураккаб ва зудтағйирёбандаи ҷаҳонӣ андешаронӣ карда ҷавононро ба ҳушёрию зиракӣ ва дӯстдоштани ватан даъват намуданд